Assalomu alaykum do'stim. Не отпускай рук, не закрывай глаз. Кто знает, а вдруг звезды считают нас. Я аджиб треки ҳалла нарушник бозӣ дорад ва таифо андаклой баъди борони дина чун шамолу андак сард аст. мутаассифона имрӯз ва рӯзи якум ба гурӯҳи деди гурӯҳи ҳамроҳ шуда наметавонам. рӯзи кори аст, баъзе мешавад, ягон гап не, ҳамаш хуб аст. инчунин имрӯз рӯзи заварачоини падарка будааст. яъне бигзор он баъзи нофаҳмӣ ё нокомӣ ё сардӣ ки меояд, бигзор ин бошад як упаковка барои падаркаи беҳтарин ки дар пешаш. саломат.